Зане шавҳараш аз олам гузашт. Бар ӯ 4 фарзандро боқӣ монд. Тамоми ташвишу муаммои рӯзгорро ин зан ба худ гирифт ва дарро ба рӯи худ басту тамоми ҳастиашро ба фарзандонаш бахшид. Чун фарзандонаш кӯчак буданд, калонияш ҳатто 11 сола ҳам набуд. Бисёр азоб кашид. Рӯзҳо кор мекарду шабҳо боз омада хӯрок мепухту фарзандҳояшро нигоҳбин мекард. Субҳ аз хоб хеста ба мактабу ин тарафу он тараф гусел мекарду боз аз паси ризқи рӯзӣ мешуд. Ончунон хаста мешуд, ки бегоҳ меомад бо як паҳлӯ хобаш мебурд. Рӯз кор мекард, шабона тарбияи фарзандҳо. Ҳамин тариқ рӯзҳо мегузашту моҳҳо мегузашту солҳо. Ҳамаи фарзандҳо ба балоғат расиданд, калон шуданд. Модар ҳам ба ҷое расид. Ҳатто ба калонии онҳо нигоҳ накарда, боз модар доим дар кӯмакшон буд. Ҷои коршон ёфт, оиладоршон кард, соҳиби хонаву дар. Вақте модар синни солаш аз 60 боло шуд, бемор шуд. Духтурон илоҷе карда натонистанд. То ҳадде шуд, ки модар дигар ҷойга хоб шуд. Роҳ гаштан наметавонист. Маъюб. Баъд фарзандон ҷамъ шуданду бо ҳам маслиҳат карданд, ки ба навбат модарро ба хонаи худ мегиранд. То рав саломатиаш бадтар мешуд модар. Рӯзе аз сухан монд, дигар гап задан ҳам наметавонист. Вақте фарзандон хонаи худ мегирифтанд, доимо келинҳо дағалона рафтор мекарданду ҳар гуна гапҳо мегуфтанд. Аммо кампир ҳамашро мешуниду медид ва ҳамаи инро тоқат мекард. Модаре ки аз худи таваллуд то ба хонадоршавиашон дар хизмат буд, имрӯз дасте ба даст шуду навбат ба навбат шуд. Модари беморро касе тоқат карда наметавонист. Писарҳо доимо байни ҳамдигар ҷанҷол буд. Ту гиру ман гиру ин гир. Рӯзе навбати писари хурдиаш буд ва тақдираш ҳамон рӯз зану шавҳарро ба ҷое таклиф карда буданд, ки инҳо рад карда наметавонистанд. Ва ба акаи калонияш занг зада гуфт: ман имрӯз бисёр вохӯрии муҳим дорам, ба ин хотир модарро барои ту мебарам. Акаш розӣ нашуд, навбати ту аст гӯён. Шудан ҳарду ҷанг то ҳадде расид, ки бар қасди якдигар ӯ гуфт: агар биёрӣ ман намегирам, қабул намекунам. Аммо шаб бегоҳ модарро гирифту бурд ба назди дари фарзанди калонӣ акааш. Ҳарчанд дарро мекуфт, дарро намекушоданд. Чанд муддат гузашт, дер шуда истодааст. Ба ин хотир садо баланд карду гуфт: дар паси дар модаратро гузоштам, баромада гир, ман рафтам. Аммо модар ҳамашро медид, мешунид. На сухан кардан метавонист, на ҷунбидан. Аммо аз ҳар ду чашм оби дида ҷорӣ мешуд. Хулос фарзанд дарро накушод. Модар коре карда наметавонист. Дар ҳамон сардӣ монд. Ин барои модар бисёр сахт буд, бисёр сахт. Як лаҳза модар ба хаёл рафт. Ба худаш гуфт: нахоҳад ҳаминҳо фарзандони ман бошанд, фарзандоне ки бо дастонам калон кардам, тамоми умрамро ба инҳо бахшидам. Нахоҳад ҳаминҳо фарзандони ман бошанд. Ин қадар дӯстшон медоштам, ки ҳангоме ҷоешон дард мекард, ман месӯхтам. Чанд қадар шабҳо бедорам мекарданд, обгӯён ину он. Вақте хурсандии онҳоро медидам, Ман 10 чанд хурсанд мешудам, аммо ғамгинии онҳоро ҳам медидам, 10 чанд баробари онҳо ғамгин мешудам. Оё паривазаш ин аст? Имрӯз бошад дар хона ки сардӣ, гурусна, танҳо, гӯён оби дида мекард. Саҳар фарзанди калонӣ хост ба кор равад, дарро кушоду дид модар дар ҳамон ҷо ҷон ба ҳақ супоридааст, мурдааст. Ва касоне ки модар доранд намефаҳманд. Инсони солим худашро дошта наметавонад. Ман гарчанде модар дорам, аммо худро идора карда натавонистам. Ба дунё омад то духтари касе шавад, издивоҷ кард то ҳамсари касе шавад, фарзанд зод то модари касе шавад, барои ҳама касе шуд, аммо худаш бекас монд, бекас. Худо мегӯяд падару модаратро эҳтиром кун, бар онҳо калимаи уфро истифода набар, кӯшиш кун ки худашонро танҳо ҳис накунанд. Ҳоло мешунавӣ? Мард ҳастӣ, мард бошӣ занг зан ба модарат, мард бошӣ занг зан, шояд чизе лозим дорад модарат. Ман қатъ мекунам қиссаамро, аммо ту занг зан.